ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷей. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 9 феврали соли 2022 1000 рубл 150 сомонӣ, $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанавормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо аз 40 000 сомонӣ сар мешаванд. бо нархи 40 000 сомонӣ ҳаст, бо нархи 75 000 сомонӣ ҳаст. аз шаҳри Душанбе хонаи бо ремонт бо нархи ҳамагӣ 150 000 сомонӣ ҳам ҳаст ва аз дигар шаҳрҳоям вариантҳои хуб бисёре. хулас, навори имрӯзамон навори калони хубай. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ дошта ки бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон роҳӣ кунед. агар хона гуфтаиста бошед, дар комментария нависед ки хеле хона шумо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафтем. тамошобинони гиромӣ, интернет-магазини Саломат Муслим Шоп барои занҳо либосҳои зебои замонавиро бо нархи дастрас пешниҳод мекунад. доставка доранд, ба тамоми кунҷи дунё мерасонанд. марҳамат, дар YouTube каналшон Саломат Муслим Шоп обуна шавед. ссилкаш дар комментарияи видео. барои заказ ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед танҳо дар WhatsApp ва танҳо занҳо муроҷиат кунанд. Instagram ҳам доранд. ҳама ссилкаҳо дар комментарияи видео. Дом Тиҷей Саломат Муслим Шопро тавсия метиҳад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Бахш, Киров, Сеюм. ду дар хона қати калидоруш, заминаш 3 сотих мебошад. хона сари раҳдай, об свет ҳаст, мактаб ва духтурхона дар наздикии хона ҳаст. як мошин санг дорад дар даруни ҳавлӣ. нархаш бошад 40 000 сомонӣ. рақаму соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. як хонага бо масоҳати 25 метри квадратӣ дар цокилни этаж. цокилни этаж, дӯстони азиз, кадоме надонад, ин таги якум ошёнаи бинои навастройка мебошад. полу подвал мегӯянд, хеле майдача трезача дорад. хона дар ваяни гарадокай, заправкаи тоҷиронда бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. худи дом 9 этажаяй ва нархаш бошад 150 000 сомонӣ. бо кладовкаи алоҳида дорад барои чизу чорааш. марҳамат дӯстони азиз. ва хотиррасон мекунем ки соҳиби ҳамин хона боз як хонаи дигар доранд дар шаҳри Душанбе. 2 хона пас ҳамон хона нишон медиҳем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор, 402. хона бо ремонти замонавӣ 3 дар хона дорад, бо баняш дар дарунаш мебошад. алоҳида боз 2 хонаи дигар бо баняш алоҳида дар баракош бо ремонтаж дорад. кухни ошхонаам ҳаст. боз як магазини нотамоми дигарам дорад. 10x6 мебошад. об ва свет дар ҳавлӣ 24 соата. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад ва нархаш 295 000 сомонӣ. медарои зиндагӣ мекунӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp дорад. махозаи фурӯшӣ, аниқтараш бигӯем маркази савдои фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Нуробод. бино аз 2 ошёна иборат мебошад. ҳар як ошёнаш 220 метри квадратӣ. 2 ошёна бо мансард. нархаш, дӯстони азиз, $55 000 мебошад. бо савдоам мешавад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. марҳамат дӯстони азиз, кадоме мехоҳад мисол ягон тиҷорат кунад, марҳамат. варианти хуб дар маркази ноҳияи Нуробод. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни корвон ҷойгир аст, пеши пост. доми 4ошонагаи навастройка мебошад. хона дар якум ошонаш ҷойгир аст. 2 хонага бо масоҳати 54 метри квадратӣ. нархи хона бошад 250 000 сомонӣ. ҷои мешидагишай
беҳуда занг назанед, мегӯяд Суйбуш. Рақамош дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом Тиҷей гап занед. ҳам хонаи рақами 2 ва ҳам хонаи рақами 5 аз як одам мебошад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати Рӯдакӣ, кӯчаи Аэропорт. ҳавлӣ 3 дар хона дорад. 3 дар хонаи 6 метрӣ, боз кухнӣ, баня ва туалет ҳаст. замини назди ҳавлегӣ 3 сотих мебошад. об ҳаст, светам ҳаст. документошам 100%. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. нархи хона бошад 125 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, ҷамоати деҳотии Ватан, участкаи Баҳористон. хона срочно фурӯхта мешавад. 3 дар хонаи 2 хонаш созай, верандам созай, зиндагӣ мекунӣ, барак дорад. созай мегӯяд Суйбуш. 3 тарафаш маҳкамай, участка 8 сотихай қарор дорад. обшӣ лекин 13 сотихай. нархаш 100 000 сомонӣ бо савдоам мешавад агар конкретни харидор бошад. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. ватсап доранд. нархи хона арзон ҳам мешавад ва ба мошин ҳам алиш мешавад. хулас бо соҳибаш маслиҳат кунед, вариантотона пешниҳод кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, пушти Корвон, кӯчаи Крупский мегаша. қариб 2 сотих замин, аниқтараш бигем 6 ба 30 180 метри квадратӣ мешавад дӯстони азиз. обши заминаш 6 дар хона. нархаш бошад 25 000 доллар бо савдоам мешавад. мошин бутан болош сумам мешавад. мошин арзон бошад мегӯяд соҳибаш. рақамош дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. минтақаи ҳамин хонаи дӯстони азиз ба 3 ном мешиносанд. Шапкин, Сехорага ва Деҳаи Фалакон. кадомаш ба шумо наздиктара, ҳамоша қабул кунед. аймости 46 то хонара 3 километр раҳай то хонара асфальти нав таксиёш ҳастак. таи мости 46 дар наздикии мактаб магазин мебошад. ҳамсояҳои хуб аст. об свет ҳама вақта. 7 дар хона дорад. 2 ошхона даруна ва беруна, 3 подвал. хона аз 2 ошхона иборат аст. якум ошхонаш 3 дар хона ва 1 кухня ҳаст бо ҳамом. дар дуюм ошхона 4 хона ва ҳамом аст. лестница аз дарун то сеюм этажа, сеюм этаж мансард мебошад, мебарад ҳаст яъне. ва беруни хона ремонт надорад дӯстони азиз. марҳамат, 3 сотих заминай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. нархи ин хона бошад 80 000 доллар ё ин ки 905 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. иборат аз 4 дар хона мебошад. об ва свет дар назди хона, гирди хона бошад маҳкам. 3 сотих замин аст ва нархаш 75 000 сомонӣ. ҳуҷҷат дорад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 5505 мебошанд, ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара номаш Қурғонтепа, маҳаллаи Гулистон. рӯ парои заправкаи Исмоилида ҷойгир аст. бари заправкада махозаи таҷҳизоти газ. ай терминали шаҳри Бухтар, тарафи роҳи Калхозободу 500 метр тақрибан. 7 сотих замин аст. 3 хонаи ки дарозияшон 530 ба 370 мебошанд. 530 ин дарозияш, бараш 370. веранд, 3 подвал, меҳмонхона, баня, ҳоҷатхонааш алоҳида мебошанд ва нархаш бошад шартномавӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз. 070 5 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
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар сехонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар якумо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, срочно фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, бо шароитош евроремонт, об, свет бе проблема, мебел, телевизор, термекс, шкаф, холодильник ва дигар чизҳо ҳама чизош нав мебошанд. бо плюс агарод дорад дар двори хона. подвал ҳам дорад, подвалаш 15 метри квадратӣ мебошад. ҷойгир аст дар кӯчаи Ломоносов 11. нархаш 300 000 сомонӣ ё ин ки алиш мешавад бо мошин. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе се хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 10-умо шонаи бинои новостройка. хона ремонт дорад, худи дом аз 12 ошона иборат аст. соҳибаш мегӯяд ки духонагара сехонага кардагием. ремонташ нав назди сафоратхонаи Амрико, яъне посолствои Америка. нархи хона бошад 372 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар Зарафшон 1, шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд ду хонага бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд, наздикии бозорча. 26D мебошад, наздикиш да бонки С-хата ҳаст. боз подвалам дорад. хона дар ҳолати хуб қарор аст, бо мебелош фурӯхта мешавад ва алишам мешавад бо сехонага. марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. нархи ҳамин хона бошад 255 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд як хонага бо масоҳати 55 метри квадратӣ. шуморо метавонед ба ду хонага табдил диҳед, барое ки масоҳаташам хеле имкониятро дорад. дар 7-умо шонаи бинои новостройка, хона бе ремонт, коробка. ҷойгир аст дар 19 микрорайони шаҳри Хуҷанд, қафои тӯйхонаи истироҳат. нархаш 263 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. ва ин буд охирони хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо кардем. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.